Ассалому алайкум, бародарои азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. Иншаалло, хуб ҳастен. Як бор дига идотон муборак шавад. Худованд ҳар ки ҷое бошен, нигаҳбонтон боша. Модаре ки дар бари ман мебинен, модар, мақсад, фарзандча ай даст додагиай, мақсад, барои равон кардани фарзандаш ёрдам дар кора. Хоҳиш мекунам аз шумо, ана, кӯмак кунед, модарҷон. Апаҷон, ассалому алайкум. Ассалому алайкум ба ҳама бародаро. Нами шаҳри Москва бачаакум гузашт. Бача 1 сола ва 9 моҳам. Ёрдам куне, ки ман бачама бигирам, ба Тоҷикистон бирам. Ай бачаки хушрӯак ма бигирам, бирам ба ватани худуна. Ай Худо, чикор кунам? Ай Худо, бародаро, шумо хоҳиш мекунам. Наметунам. Апаҷон, зиқ биё, апаҷон, биё, зиқ наша. Бародарои азиз, ҳамин модара ба хотири Аллоҳ, чӣ қадаре ки метавонед, ҳамин модара ба хотири Аллоҳ каме ҳам бошад. Намиҷа, ана, карташон чӣ мебурад, ана, Сайдалиева Мерангез мебуромадааст, номеро телефоншон қатъи ҳастай. Хоҳиш мекунам, дар, ана, морги Моника, дар морги Моника ҳозир омадем. Мақсад, ҳамин саҳар аз ҳамин шавад нагузаштааст. Ҳозир наметиҳам, пагаҳ барои обезболивать мекунанд, чӣ мекунанд, пагаҳ да метиҳам. Ба хотири Аллоҳ ҳамин модара дастгирӣ кунед. Чӣ қадаре ки метавонед, модара дастгирӣ кунед, ки то, мақсад, модар ҳастаи, ҳаму раҳматира бо духтараша, мақсад, равон кунем ҳамашона. Ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, ҳама кас ҳамин видеоро поделиться кунед, ба дигаро равон кунед, ки то бародарои хайрхоҳ бибинанд ҳамин модарака, мақсад, қати фарзандош ба Тоҷикистон равон кунем. Худованд аз ҳаматон розӣ бошад. Дар рӯзи ид беҳтарин хайр дар анами рӯзи ид аст. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам, ки ёрдам кунед. Модарҷон, зиқ наша, хайр, насибу тақдир будааст. Иншоалло, хуб мешавад ҳамаш. Модара састанаш беҳад беҷа, ба як азоб ҳамин видеош кардем. Ба он хотир аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ки кӯмакҳои худтонро бирасонед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.